ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои пешравии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, барои шумо беҳтарин хабар. Акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хилба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. аллакай имшаб, яъне шаби 30 ба 31 июл турнири UFC 277 баргузор мегардад ки дар он ду муҳорибаи унвонӣ ва боз якчанд муҳорибаҳои беҳтарин баргузор мегардад. карди асосиро муҳорибаи довталабӣ дар вазни ним вазнин байни чорум рақами рейтинг Магомед Анкалаев ва панҷум рақами рейтинг Энтони Смит мекушояд. баъди онҳо муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 57 кг байни чорум рақами рейтинг Александр Пандожа ва шашум рақами рейтинг Алекс Перес хоҳад шуд. сеюм муҳорибаи асосии турнир боша ин муҳорибаи рейтингӣ дар вазни вазнин байни панҷум рақами рейтинг Дерек Луис ва 11-ум рақами рейтинг Сергей Павлович хоҳад шуд. дуюм муҳорибаи асосии турнир боша муҳориба барои камарбанди муваққатии вазни 57 кг реванш байни якум рақами рейтинг Брендон Марено ва дуюм рақами рейтинг Кайкара Франс хоҳад шуд. ва муҳорибаи асосии турнир боша ин муҳорибаи унвонӣ реванш байни занҳо чемпионкаи пешинаи UFC Аманда Нунес ва чемпионкаи ҳозира Ҷулиана Пеня хоҳад шуд. чӣ хеле ки дар боло қайд кардем, турнир имшаб, яъне шаби 30 ба 31 июл аз соати 1:00 ба вақти Москва ва 3:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 5:00 ба вақти Москва ва 7:00 ба вақти Душанбе оғоз мегардад. ссилкаи бепули пахши мустақими ин турнирро дар телеграм канали мо Паҳлавон теҷа пайдо карда метонед. ҳамчунин муҳорибаҳои асосии турнирро телеканали Матч ТВ дар пахши мустақими худ нишон хоҳад дод. мо дар телеграм канали худ ҳам ссилкаи Матч ТВ ва ҳам дигар ссилкаҳоро мегузорем. барои ҳамин ба телеграм канали мо обуна шавед ва ҳамаи ин муҳорибаҳоро тамошо кунед. ссилкаи телеграм дар описани видео. ситораи UFC ҷангвари вазни 61 кг Шон Омели боварӣ дорад ки муҳориба бо чемпиони пешина Пётр Ян ӯро боз ҳам ситораи калонтар мекунад. ин муҳорибаи хавфнок барои Пётр аст ва ӯ ин чизро медонад. Ян ҷангвари ҳаматарафаи ММА аст ва ӯ бояд ки ба ман назар карда фаҳма ки малакаҳои ма ҷиддӣ аст. ман ба ин лаҳзаҳои ғайриоддӣ боварӣ дорам. ман рӯзи 22 октябр дар Абу-Даби ба қафас мебарам ва Пётр Янро ба нокаут рой мекунам ва ин дастоварди хеле калон хоҳад шуд. ана ҳамин гуна ситораҳои калон пайдо мешаванд. ман ҳис карда истодам ки ин муҳорибаи беҳтарин барои карьераи ман аст. беҳтарин вақт, беҳтарин рақиб, гуфтааст Омели. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Шон Омели ва Пётр Ян рӯзи 22 октябр дар Абу-Даби дар турнири UFC 280 баргузор мегардад ки муҳорибаи асосии турнири UFC 280 ин муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук байни Ислам Махачев ва Чарлз Оливейра хоҳад шуд. ҳамчунин дар ин турнир боз ду топови ҷангвари вазни сабуки UFC Бенил Дарюш ва Матеуш Гамрод меҷанганд ва шаби гузашта Дарюш прогнози худро дар муҳорибаи Чарлз Оливейра ва Ислам Махачев дод. биён суханҳои ӯро гӯш мекунем. ин муҳорибаи хеле наздик аст ва ман ба ғалабаи Махачев боварӣ дорам. аммо Чарлз бешубҳа метавонад ки дар ин муҳориба ғалаба ба даст биёрад. ӯ ҷангвари хеле хашмгин аст. медонам ки бисёри одамо ғалабаи Оливейраро апсет меноманд, аммо ман чунин намешуморам. ба фикри ман дар ин муҳориба имконияти ғолиб шудани онҳо тақрибан баробар аст. ин муҳорибаи хеле шавқовар аст, гуфтааст Дарюш. дӯстон, бояд қайд кард ки букмекерҳо дар ин муҳориба Ислам Махачевро ғолиб мебинанд, аммо одамон ва бисёри ҷангварҳо боша дар ин муҳориба Оливейраро ғолиб мебинанд. барои ҳамин дӯстон, ин муҳориба дар ҳақиқат муҳорибаи шавқовар мешавад ва бисёри мухлисони муҳорибаҳои омехта бесаброна ин муҳорибаро интизоранд. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба поён мерасад.
фикр ақидотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен, то боздид хонободу сарбаланд бошен.